ба шоъбаи диспансерии марказии клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд давоми ҳафтаи ҷорӣ бо шикояти бемориҳои пӯст зиёда аз 50 нафар муроҷиат намуданд. Бештари онҳоро ҷавонон ташкил медиҳанд. Табибон мегӯянд, ки сардии ҳаво боиси сармозании дасту рӯйҳо гардидааст. ҳаво сард шуд. асосан бисёриҳое ки дар берун кор мекунанд, масалан бозор ба мешинанд ё берин ба маҳсулоти пирашкӣ ваҳо мефурӯшанд. дар берун кор мекардигаҳо он касоне ки анҷоми гарм намепӯшанд, дар дастҳошон дастпӯшакҳо намекунанд, ҳаминҳо ба касали сардии сармозада дучор шуда ба марказии мо муроҷиат карда истодаанд. бемории сармозада ин беморие аст ки аксар вақт тавассути рӯй, даст ва пойҳо ба амал меояд. нишонаҳои ин беморӣ сардии дасту пой, сурхии рӯй ва бинӣ мебошад. табибон тавсия медиҳанд, ки барои пешгирии ин беморӣ аз кремҳои махсус барои дасту рӯй истифода намоянд. баҳри пешгириш ҳангоме ки ҳаво сард шуд, кӯчӯб рондан ба дастпӯшакҳои гарми пахтагин ё пашмин пӯшида кӯчава барон. оби хунук ба дасту рӯй нашӯен. анҷомҳои апахтагин, пашминин ғавз пӯшида гарданд. чойҳои гарм хӯранд. ҳангоми вай кадан хонаҳои гарм ба даромада гарм шуда баъд баромада бо корошона кунанд. ё кор ба биромада рафтостагиҳошонанда дастҳошон ба кремҳои барои даст зимистонаҳай зимнӣ рӯваям зимнӣ кремҳоя молида берун ба барон мешад. табиби қабулгоҳи шӯъбаи диспансерӣ нигаронӣ аз гашту гузори баъзе аз ҷавонон дар ҳавои сард намуд. гуфт, ки гаштугузори бемаврид дар кӯчаҳо бо либосҳои тунук метавонад мардҳоро ба бемориҳои мардон оварда расонад. кросовкиҳои летни пӯшида мебуранд, худошона эҳтиёт намекунанд. ё ваи баъзеҳои мебинем ки шимошона барзадагӣ и банди почак намуда эҳсос. ин ҳозир ба ин сармозадагӣ ва ин хел ҳолат ба сармозадагӣ ва оварда мерасонад. барои мардҳо простатит мешад ва простатита вақташ ба муолиҷа кунанд дуруст шуда меранд, ба шарте ки вақташ ба муроҷиат карда духтури урологова муроҷиат карда анализошон супурда узи гузашта бинанд ки ғадиди простата варам бошаду видилениҳои слиз бошад, мо ва муроҷиат мекунад. тибқи маълумоти ба мо дастрас шуда, ҳоло дар шӯъбаи андрологӣ беморхонаи клиникавии вилояти Суғд зиёда аз 30 нафар ба табобати бемориҳои мардона фаро гирифта шуданд. синни соли онҳо бошад аз 20 то 45 соларо дар бар мегирад. табибон мегӯянд, ки кор дар сардии ҳаво ин боиси бемориҳо гардида метавонад оқибати хуб надошта бошад. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.